ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводирони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 11 дарвоза барои шумо куртои новинка омадагиай беҳад фасон. Нигоҳ кунед, ҳоз ман остинош сар мекунам ки нигоҳ кунед чӣ қадар модаш аҷоиба. Нигоҳ ранги турвори кардагиай. Пешаш и вишивка, не вишивка, ранги вишивкавори ба сангои зӯзаги истеҳсоли куҷай Бишкек. Ана марама нигоҳ кунед, як просто расидкош бисёр. Чанд расидка дорем? 5 расидка дорем. Аушо ҳам нишон битен апа. Нигоҳ кунед, пешаш полни санг задагиай. Пеш полни санг задагиай то поёна. Ана ки дуртар бест, ман дуртар бигирам, дуртар ба поёнаш. Ай размер чанд то чанда? 48 сар мешавад то 58. То 58 ман ин размераш ҳаста. Марамат бинед. Нархи ё 250 сомон. Кас ки заказ мекунад. Чанд расидка дорем? 5 та расидкашон пака ҳастай. Шумо метавонед ки заказ кунед. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Иҷа хайҷа ма сёмка кардем, нахели курто дошт, ҷои ҳамвой, нахели куртое ки ё 250 сомонан, ё качествашон беҳад назай, мо ё бисёр чикадаги. Ами сорти олиш ҳамиҷада мешавад. Ай чизе мо чикагим, анами точкада. Риядиш чандама? 6 рияд. 6 рияд 11 дарвоза. Мо метавонед ки биед шумо заказ кунед. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Ами куртара ина кабучай бо чи цвет шастае? Сиёҳу малошниш ҳастад. Ай чизое ки мисол новинка омадагия. Ай бо навораи моро ай дига ҷо тамошо кунед. Мо барои шумо бо ай дига ҷо чӣ мекунем? Инаё ки ҳастад дай бозор ҳастан бо дуюм сортош ҳастан. Инаё якум сортша. Ё якум сортошам ки мигам ага инаёш тигришай, пеш бо тиграй. Якум сорташ ғавс мешава, материалаш ғавс мешава. Баъд тарзи духташ, тарзи духтша бугун ки духтшон двойной духтагиай бо ина авелук задагиай, авелукша бинед чӣ қадар. Ина шумо ини хариданда аҳамият битед. Авелукшон чотка задагиай, ё 250 сомон. Фасон. Хай ҷаҳака бисёра чизошон, бисёра. Иём новинка? Ина ин новинкаи наомаги ё чандия? Не, айм дур мегирам ки 300 сомон. 300 сомон. Ина новинка. Ё стили турки хатиам, стили Туркия. Ина ҳози спорт стило омадагиай. Ана спорт стилои нав. Рехай дрозиша чӣ мекунам? Ё чанда? Иям 250 мешавад. 300 метрим. 300 материалш чия апа? Ами спорт стилоро материалшон пад наметаниё? Не. Вайш кам тарай ҳастада, ка вай материалш хеле маҳине, вайш шифон ме. Вай шифона. Шифона я? Шифон 20 сомон фарқ мекунад. 250 сомон, а? Айна маромад бинед. Спорт стилои новинка. Ай чизе ки мисол шумо да интереснее, бо да комментария бинависед. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Ягон найда фикр накунед масалаи доставкаша. Ана хайна курто ҳаста. Айна ҷа ош ҳаста, ош ҳаст. Любое время каси мехара як пос ош падарка мешава. Зинда бошен. Обод бошен касе ки ина не чизое ки шумо дидесте. Ина ҳариро ҳам назан, ина чиёш ҳам и куртоам олиам ҳастан. Маҳрамат касе ки дар кора камуш мондагиай занг мезанам, мо доставкаш мекунем. Боки сарбаланду обод бошен. Видеои моро ай дига ҷо тамошо кунед. Худоҳофиз.